дар рӯзи аввали давати тирамоҳии ҷавонон ба хизмати ҳарбӣ даҳҳо нафар ҷавонони шуҷоъу ватандӯсти ноҳияи Ёвон бо ҳисси баланди масъулиятшиносӣ баҳри шомил гардидан ба сафи қувваҳои мусаллаҳи мамлакат ба комиссарияти ҳарбии ноҳия ҳозир шуданд ва дар рӯзи аввали даъват нақшаи пешбинишудаи ноҳияи Ёвон дар самти сафарбаркунии ҷавонон ба сафи артиши миллӣ ба пуррагӣ иҷро гардид. Гуфта шуд ки таи солҳои охир бо таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон махсусан президенти мамлакат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ҷузу томҳои артиши миллӣ шароити будубош барои адои хизмати ҳарбии сарбозону афсарон ба маротиб беҳтару ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонида шудааст. Дар чорабинӣ инчунин падару модарони даъватшудагон ширкат варзида зимни суханронии худ хизмат ба ватанро қарзи муқаддаси фарзандии хеш дониста ҷавононро ба хизмати содиқона ва ҳифзи ҳар порча хоки муқаддаси ин сарзамин ҳидоят намуданд. иброз гардид ки хизмат дар сафи артиши миллӣ барои ҷавонон мактаби ҳаёт ба ҳисоб меравад, зеро онҳо маҳз дар солҳои адои хизмати модар ватан аз мактаби бузурги шуҷоату далерӣ гузашта моҳияту мафҳуми ватану давлатдорӣ ва дигар арзишҳои муқаддасро бештару беҳтар дарк менамоянд. даъватшудагон низ назди ҳозирин қавл доданд ки барои муҳофизати Тоҷикистони азиз омода буда ҳама ҳастии хешро баҳри суботу оромии ватани худ мебахшанд. мо бо сари баланду ҳисси ифтихори ватандорӣ ба хизмати ҳарбӣ рафта баъди адои хизмат саҳми худро дар рушду ободонии ватани азиз хоҳем гузошт. иброз доштанд даъватшудагони ноҳияи Ёвон. барои ҳавасмандгардонии ҷавонони синни даъватӣ бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи Ёвон курси ронандагӣ ва дигар курсҳои омӯзишӣ ташкил карда шуда дар онҳо даҳҳо нафар аз навъаскарон ройгон таҳсил намуда соҳиби шаҳодатнома гардиданд. маросими даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи Тоҷикистон дар ноҳияи Ёвон бо барномаи мусиқии санъаткорони ноҳия идома ёфта, аҳли ҷамоатчигии ноҳия бо суруду мусиқӣ фарзандони худро ба хизмати модар ватан гусел намуданд.